Лигаи чемпионҳо ин қуллаи баланди футболи даставӣ аст. Ҳар як бозингар орзу мекунад ки ҳадди аққал як маротиба ин ҷомро ба даст орад. Бисёриҳо ба ин мақсад расиданд, вале баъзе ситораҳо то ҳол не. Барои аксарият ин фурсат аз даст рафту бархе дигар ҳанӯз шонс доранд. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Мо аз Килиан Мбаппе оғоз мекунем. Ҳамлагари 24-солаи фаронсавӣ аллакай карьераи боварнокарданӣ дорад. ӯ аллакай дар ду финали ҷоми ҷаҳон бозӣ кардаасту ҳам ҷомро ба даст оварда, ҳам хетрик кардааст. Килиан ҷоизаҳои инфиродиро дар дараҷаҳои баланд соҳиб гашт. Ана дар дастовардҳои ӯ бошад, то ҳол Лигаи чемпионҳо ҷой надорад. ӯ метавонист ки дар соли 2020 бо дастаи ПСЖ соҳиб шавад, вале онҳо аз Бавария шикаст хӯрданд. Мутахассисон мегӯянд ки Мбаппе бояд аз ПСЖ равад, то ин ки ба мақсадаш расад. ӯ метавонист тобистони қаблӣ ба Реал Мадрид пайваст шавад, вале хост ки дар ПСЖ боқӣ монад. Агар ӯ ба Мадрид мерафт, шояд ин мавсим бори аввал қаҳрамони Лигаи чемпионҳо мешуд. Ана ин бача тобистони қаблӣ бошад, қарори дурустро қабул кард. Эрлинг Холланд. Ин ду бозингар намояндагони мактаби нави футболанд ва шоҳкориҳои Роналду ва Мессиро давом хоҳанд дод. Аммо дар ин вақт Мессию Роналду аллакай ҷомро ба даст оварда буданд. Бояд ки Холланд ва Мбаппе исбот кунанд ки омодаи даъватро қабул кардан ҳастанд. Дар Залцбург ва Дортмунд Холланд шонсе надошт, вале омадан ба Сити мавсими қаблӣ ӯро аллакай ба финали Лигаи чемпионҳо овард. Холланд ба зудӣ номашро ба рӯйхати қаҳрамонҳо менависад, вале Буфон натавонист ки ин корро кунад. ӯ тӯли 20 сол дар дастаҳои бузург баромад кардааст, вале натавонист ки орзуи қаҳрамон шуданашро амалӣ созад. Буфон ҳама корро кард, ҷоми ҷаҳонро ба даст овард, чандин карата қаҳрамони лига, ҷоизаҳои инфиродӣ, вале на дар Лигаи чемпионҳо. ӯ рекорди бозӣ кардан дар финали Лигаи чемпионҳоро дорад ки оқибат қаҳрамон нашудааст. бохт аз Милан соли 2003 новобаста аз баргардонидани ду пеналти, бохт аз Барселона соли 2015 ва бохт аз Реал Мадрид соли 2017. Буфон бадбахттарин бозингари Лигаи чемпионҳо дониста мешавад. Дар бораи бозингарони бадбахт ки гуфтем, ҳамеша Златан Ибрагимовичро ба ёд меорем. ҳамлагари шведӣ ҳамеша дар ҷои дуруст, вале дар вақти ноқулай ҷойгир мешавад. ӯ ба Интер соли 2006 шомил шуду 3 сол баъд ба Барселона соли 2019 пайваст шуд. Аз Интер рафту онҳо қаҳрамони Лигаи чемпионҳо бори аввал дар 45 соли охир шуданд. баъди тарки Барселона кардан, шумо хуб медонед ки чӣ шуд. Барселона боз қаҳрамониро ба даст овард. ӯ дастаҳои хубро интихоб мекунад, вале дар вақти номувофиқ. Дар мусобиқоти аврупоӣ ӯ танҳо Лигаи Аврупоро бо Манчестер Юнайтед соли 2017 соҳиб гаштааст. Аз Манчестер Юнайтед Маркус Решфорд ҳам ҳаст ки ҷоми Лигаи чемпионҳоро ба даст наовардааст. ӯ дар қаҳрамонии Манчестер дар соли 2010 буд, вале ҳанӯз 10 сол дошту дар академия баромад мекард. Аз шомил шудан ба дастаи асосӣ, онҳо ҳатто наздик ба қаҳрамонӣ дар Аврупо набуданд. Аз ҳама баромади хубаш ин дар якчорфинал буду халос. Капитани Англия ҳам медонад ки ба даст овардани Лигаи чемпионҳо чӣ қадар мушкил аст. Барои Кейн ин чиз хеле осон гашта буд, зеро соли 2019 онҳо дар финал буданд. Кейн ва Тоттенхем рӯи мушкилеро тай карданд, вале дар финал ба осонӣ шикаст хӯрданд. ӯ наздик буд барои дастааш аввалин ҷом ва бузургтаринро ба даст орад, вале дар насибаш набудааст. аз он ба баъд Кейн наздик ба соҳиб шудани Лигаи чемпионҳо набуд. боварӣ дорем ки барои Кейн ҳатто кӯчактарин ҷом лаззатбахш асту интизораш аст. хуб дӯстон, ба ақидаи шумо боз киҳо беҳтарин корномаро доштанду ҷоми Лигаи қаҳрамонҳоро соҳиб нагашта буданд? Албатта дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.